салом ба кулли шумо тамошобинон ва мухлисони сомонаи Шердил Офисал. шояд аксарияти шумо имрӯз дар ҳайрат афтед ки чаро аз сомонаи Наимҷони Сайдалӣ тағйир ёфт ба Шердил Офисал. биёед аз худи акай Наимҷон мепурсем то ин саволро ҷавоб гардонанд. акай Наимҷон, ман ва мухлисон ҳайронем ки чаро то имрӯз Наимҷони Сайдалӣ буд сомонаи шумо, вале имрӯз Шердил Офисал шуд. сабаб дар чи аст? салом алайкум ба ҳама бародаро, дӯстое ки то имрӯз канали моро айни миллион зиёд кардан. ай ҳамат миннатдорам. ба чӣ хотир мо канала Шердил Офисал кардем? дӯстои азизи ма, бародарои азизи ма, ма канала тӯҳфа кардам ба Шердилҷон. ба чӣ хотир? ба о хотире ки короша хушрӯтар пеш бара, ба хотире ки дар ҳаракат боша, пешравӣ куна, сурудои нав, клипҳои нав, чатрулеткаи нав, то ҳатто дар ҳаракат боша ки барнома бисоза. ба ҳамин хотир мо канала барои Шердил тӯҳфа кардем. заҳмати Шердил дар ин канал зиёд буд. хуб акай Наимҷон, як чиз дигар, шумо боварӣ доред ки Шердил мисли шумо аз уҳдааш мебарад, вале ки шумо тавонистед ки ана ҳамин ним миллион подписчика бо барномаҳо, бо сурудҳо тавонем ба худтон ҷалб карда. аз уҳдаи метавонад Шердил баромада аз уҳдаи? агар ки ҳозир чӣ хеле ки қатъи худат шартнома кард, контракт кард ки тирани бояд дастгириш кунӣ, маам аяқиб дастгириш мекунам. корои худша ки пеш бара, вақте ки ҳозир номрои Шердила ман мемонам ватсапша, вақте ки ягон барнома напартоф, ягон суруди нав напартоф, мухлисо талаб мекунад. И ҷавобгӯ набуд ки то ирӯза ҷавобгӯ мабуда. мада менависанд ки чӣ ба Шердила клипош камай, чӣ ба барномаҳотон камай, фараноз дар гиҷояй, медонёни дар гиҷояй. вақте ки уҳда дар Шердил шид, дар ҳаракат мешавад. фикр мекунем ки иншоалло агар ки шогирди ма боша, метавона ай уҳдаш баромада. ба чӣ хотир бо мо фараноз якум бор шид ки мо дар тӯли қариб 3 сол мешавад мо канала истифода бурдесем. якум бор мо модари Шердила фарёд кардем дар барнома, ба о хотире ки шурӯъ кунад Шердил канала барои пешрафти кораш ба дуои модар. хушомаден модари Шердилҷон, зинда бошед. бародари азиз, канала Шердил хай тӯҳфа кардем. ай сидқи дил, хай як рӯз на як рӯз бо мада канал мекушоӣ, бо мада канал мекушоя, бо канали марани бо худо хоҳад якҷоя подписчикоша зиёд мекунем. вақт соат нишон бита, баъдан ҳозираш дама дар хизмати халқ покиза ба тӯи маъракаҳо ба ҳамӣ чӣ мешам, дар хизмати халқ мебошам. ана Шердилҷон барои шумо барнома, суруд, ҳама чира пешниҳод мекунад. дӯстои азизи ма, канала хушрӯ дастгирӣ кунен, Шердилҷона дастгирӣ кунен, мотиватсияш битен ки дар ҳаракат боша, танбал нашавад. ҳозир камтарак ҳақиқата мегӯем ки ҳозир камтар танбал шидаги, кам суруда зиёд мекунад. ин ҷо ягон пӯшида нест. ҳама медона, одаме ки тамошобинай ҳозир ҳама басавод шидагие. имрӯз ки суруди нав баромад, имрӯз ки дар ҳаракатае, имрӯз ки барномаи нав сохтасе, имрӯз ки пешравӣ кардест. ира ҳамаи мо медонем. номрош ине миҷадай, инем номре ки мемонам 988 45 0005, инами номрои дасти Шердиле. ҳам номрш кор мекунад, ҳам ватсапшай. ягон пешниҳодо боша дастгириш кунен. канал ай ҳамин рӯз ай Шердил мешавад. ягон рекламай, ягон кас мехоҳад ки дастгирӣ кунем, чӣ коре боша набоша, соҳиби канал Шердилай. дар ин канал ман дига кор надорам. хай бо вақт соат ҳама чира нишон метам. як дуои модари Шердил, баъдан мо суҳбата давом метем. модари азиз, марҳамат. ба хотири Шердил имрӯз дасти дуо мебардорем. ман миннатдории худро ба ҳама халқи тоҷик мерасонам ки фарзанди мара то имрӯза дастгирӣ кардан. хоҳиш мекунам ай ҳамаи шумо ки фарзанди мара боз ҳам дастгирӣ кунед. ман ҳама вақт дар ҳаққи шумо дуо гӯям. зинда бошӣ модари азиз, бародарои азиз. модари Шердил якум борае ки масалан дар пеши экрани камера шидагие, дар пеши экрани видео бисёр дар ҳаяҷонай ба хотири модари Шердил, ба хотири мо
шердилҷонро дастгирӣ мекунем. хай сухани хича гӯш мекунем ку чӣ мекунад, чӣ ваъда мета барои ҳама мардуми ютуб. май ҳамаи шумо миннатдорам, акаҷоно апаҷонои ма, ай падарҷону миннатдорам ки мара сайта дод, ма да буғарика дод. Ман ҳамаи шумо да ваъда метавам ки фақат суруд, клипҳои нав барои шумо бурорам, ба ватани худ хизмат кунам. зинда бошӣ. ман боварӣ дорам ай шердилҷон, дӯстои азизи ман, дастгириш мекунем. ин сайт гуфта гапҳо ҳам зиндагиша пеш мебара, ҳам ҳаракат мебоша. главни ҳаракат мекуна, коро боша пеш мебара. шердилҷон, дар ҳамин ҷо мегӯям барои мухлисо барномаи нава ё ки сюрпризе? фарқ надорад апаҷон. хуб ё махфӣ боша, яке бро барномаро ки сабт кардем тамошо мекунам. Майш. хуб дӯстони азиз, подписчикони сомонаи Шердил Official, марҳамат аз ин пас навигариҳои Шердилҷонро дар ин сомона тамошо кунед. То барномаҳои дигар, хайр азизон. худо нигаҳбонтон.